Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Саҳар кати қадар шамол хостум влогма аянами зелинакои хушрум сар кунам. Укро бабинед чӣ хеб буромадай. Да иҷа ё редиска ё тирбякташ буромадай. Ина бинед чӣ хе рабад буромадиян. Помидоро якта нимта баргаш зарчид. Боқи мондаш худо ба шукр созай. Иҷа гашничо буромадиян. Ҳама шахшова кадан дар кора. Иншоаллоҳ агар ки ҳамимрӯз бахшид ҳамаи ёра ман бояд хушова кунам. Инаи баргои салат дадрини бигем барг вақт нашид кати кудако. Иншоаллоҳ ки якҷоя бо шумо тоза мекунем шумо. Иҷа мошаллоҳ пиёзорам хела хушрувак шидиян. Дурдурак шинондагӣ будум шуна. чеснокои баҳорира хушова када будум. Бо як-ду рӯза беҳад борон бисёр борид бо баланд шидиян. Иҷошам хушова кадан дар кор. Шамол абинед тамошобинони азиз, имрӯз саҳар кати бениҳоят шамол. Ҳаво афтоби софи беғубору лекин ҳаво бениҳоят хунук. Гӯспандо маро дидан дод задестиян. Ҳам қадина ғам додан, ҳам қағам додан. Тез пеш хона мебиёян, кӯдакора берун намондум бироян. Иё фақар вақте ки меомадан Муҳаммад Мустафо сур када мебурданшона. Дина худум тоқа беҳад азоб кашидам. Ба қадри бачаҷонаком расидам ки беҳад хушрӯй орда мекардан. Шамол абине ози ҳуй када тез мебарамшона. Як рӯз набурдумшон ҳамиҷода гуфтум хай чарида гардан. Аллакай омӯхта шидиян. Дина и қадара бурдумшона абрат нагашта омадана. Ҳамихе гизала шидим. Чанд бор бурдумшона. ҳам қаънами такоҳо дина ғам додан. Ман медрорумшона мераванд анауҷа вая тахтаҳоро да ҳами танаи забор чиндагем ай болои тахтаҳо мепаранд сини берун. Бо мебиёрум маҳкам мекунам анами така беҳад ғамом дод. Инака ҳамаш омадан да иҷа на старт истодагиян. ҳози ҳуйшон мекунам. давонда мебарамшона имрӯз. Беҳад шамоли сахт. ҳамихе овози шамол сахтай намедонам шумо фаҳмидесен ё не. Инаи шефорама ҳамаша ина бировардестам. биёе ма пешакӣ омадам да иҷа истодам ки вай нашаванд. Сини кӯча нараванд. یک دو سه و چهار و پنج شش هفت هشت نه ده یازده دوازده سیزده چهارده پانزده شانزده هفده هجده نوزده بیست بیست یک بیست دو بیست سه بیست چهار بیست پنج بیست شش بیست هفت بیست هشت بیست نه سی سی یک سی دو سی سه سی و چهار سی و پنج سی و شش سی و هفت سی و هشت سی و نه چهل چهل یک چهل دو چهل سه چهل چهار چهل پنج چهل شش چهل هفت چهل هشت چهل نه پنجاه پنجاه یک پنجاه دو پنجاه سه پنجاه چهار پنجاه و پنج پنجاه و شش پنجاه و هفت پنجاه و هشت پنجاه و نه شصت شصت و سه تا. ҳар рӯз ҳар хел ҳисоб мешавад. гоҳ рӯз 66 68 ҳисоб мекунам. айму ҳамсояорам ягон бизшон меояда ва барои гуфтан чанд бизу чанд гӯспанд дорем аниқша намедонам ки бизо чанд таҳану гӯспандо чанд. ҳам медонам ки обши 64 таҳан. ина ки ғамтия бинен анамиҷада ғам додана сар мекунам. давен тез. алҳамдулиллоҳ ки хела муҳаммадҷону мустафоҷону фотимаҷон соз шид. раҳмат барои дуоҳову суханҳои нағзтон. миннатдор ҳастам аз ҳамаи шумо. рафтем айсу давидам иса. иншоаллоҳ имрӯз шавҳарам ваъда додагиян ки мебиёянд. як қиёмат чизе заказ кардам барои кӯдакора. иштиёи соз надоранд. ҳозир рафта саҳар кати мегум якта питсаи башири бизпазмшона мулоима ки беҳад хушрӯ мебиёяда. о намеандозум. иншоаллоҳ ки
рецептша чӣ хел ма тайёр мекунам, ҳамаша нишон метиҳам барои шумо. Барои ҳамин қадр то охири навор бо мо бимонед дӯстони азиз. ҳозир рафта наворро айхона давом метиҳам, барое ки шамоли сахтай ба фикрам ки овоз қати шамол ҳарс рафтан мегира. ман ё давида кадам мебарам, миём якҷоя бо шумо питса мепазем. питса да мо колбаса намехӯрем, бе колбаса обичный питсаи бамазаи хушрӯ мекунем якҷоя бо шумо. дӯстдоштуми Мустафо. рафтем. ман ҳамин якта питса мекунам, мода кифоят мекуна. бигем 1 стакани 150 грамма шири гармак андохтам, баъдан камакак дрӯжи свежи андохтам, 1 қошуқи калон шакар андохтам, ним қошуқи майда вай андохтам, намак андохтам. шакара мақсад пур накардам қошуқма, камакак дар нӯки қошуқ амхе гирифта андохтам. баъдан имхе орда андох ҳамаша айсита гузаронда имхе мулоимак шӯридам, ба камакак рӯғанам андохтам. анаку дар рӯи устал мемонем 15 минут меиста. ина дӯстони азиз 15 минут истод. бинед чӣ хел хушрӯвак расид. листма ҳамхе рӯған молидам, гирифтам дар листам ҳамхе ба даст бе ягон каталка як хел тинак кардамаш, чӣ ҳамаша тинак кардам. баъдан кепчу гирифтам, мақсад чӣ хел соусе ки шумо да маъқула ҳамхе мекунед. инамхе ман соусаш молидам. баъд ба фарш ма чанд бор кадам нахӯрдан кӯдаку ким чӣ хел неприятнее хӯрданаш. ба ҳами аслан рецепти ҳами питсара дидам, ҳами итальянсо тайёр мекунанд, ба фикрам питсаи ҳавайёҳай ба ғайри ҳамин помидор, бодиринги соусу камакак сир ҳичи намеандозанд. ман ҳамон хел мекунам. дӯстони азиз, ина питсаи морам тайёр шид. беҳад хушрӯ омадай. варам када хестай, чӣ хел тинакш кадагӣ будам, ҳамин хелам варам кадай. ҳозир мебурамша. иншоаллоҳ ки мо субҳона мекунем. соат 10 шид. фотимаҷон барвақт хестагӣ буд. ховай И хвостя крутится. Можно попробовать. Конечно, можно. Натамшабинани азиз, питсаи морам тайёр шуд бениҳоят ҷӯшай. Модарка иштиёи том. хамираш беҳад хушрӯ омадагиам хемегази дар даҳанат ов мешавад. бениҳоят сабука ки хушхӯрак омад. дар инҷа дӯстони азиз хостам як либосҳои кӯдаконро порядка кунам. рости гап фақат ҳар рӯз мақсад 3 бор 4 бор дар стирални андохта мешума, лекин дар таҳкуниш тамоман успед намекунам. сардастакӣ хостам тез тез аминҷа таҳ кунам. мақсад ҳозир духтарам ховай, баъдан ба аз қафои авқоти абед шавем. худам ҳами агар либос таҳ кардагӣ набоша, хиёл мекунам чизе дар ҳамин хона камӣ мекунам. вақте ки ҳамин либосҳое ки таҳ кардам, нервиём ором мешавад, сарам соз мешавад, хама сабук ҳис мекунам. тамошобинони азиз, агар ҳамин канали мо ба шумо, ҳамин наворҳои мо маъқул бошад, кадом ки подписатсия кардагӣ нест, ҳатман подписатсия кунед. дӯстони азиз, лайк ва комментария фаромӯш накунед. ҳозир ба якчанд комментариҳои шумо мехоҳам ҷавоб гӯям. азбаски вақт нест ки ҳар якташда дар омадан нависам. ҳамихе хостам ки дар навор ҷавоб диҳам. комментария навистиянд ки шумо ягон хоҳар надоред ки мо келин кунем. не, ман хоҳар надорам, худам дар оила кенҷагиам. ҳазор раҳмати калон барои ҳамаи дуоҳои шумо, барои фарзандои ман ки дуо карден. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. барои нархи хонаҳо меган, нархи хонаҳоро гуфта будам ки ҳозир хонаи фурӯшӣ нест, барое ки ҳар вақти кишту корай ҳама
аз паси кишту кора ҳеҷ ка намефурӯша олихонаоша. Агар ки биромад ҳатман гап мезанам. Барои курпачаҳо, барои фурӯхтани барои курпачаҳо савол доданд ки чанд сум хариде, ай куҷо гирифте, чӣ хел гирифте, болиш доранд надоранд. Ман намедонам ай куҷо гирифтаи шавҳарам болиш доранд надоранд, дар ин бора маълумот надорам. Баъд яктаи дигараш навистаа ки мо ай Москваем, доставка дорад, через почта заказ кунем. Намедонам. Як комментария дигаша хондам ки навистагия ки дар магазини Фотосити мефурӯшанд. Нархи курпача 2200 рубл, болишташ 800 рубл. Мақсад агар донен ҳамхали магазин равен, тамошо кунен, гирен. Барои райҳон гуфтанд ки дар ҳавли шинонет хушрӯ мешавад. Ҳавомон беҳад ханакай, аниқ медонам ки дар ҳавли хушрӯ намешаванд. тамошобинони азиз, ман дар инҷа барои обед мунаво макарон ошо кардестам. ба хоҳиши як подписчикам гуфтанд ки ҳамия нишон медодӣ тарзи тайёр карданша. бачаҷонам пурсиданд, барои ҳамиқа нишон додестам. баъд як ҳамсояи дигамам дар ҳаминҷа бисёр хоҳиш карданд, занаки русам. ҳозир камкам ба забони русирам гап мезанам, аҳамият натиҳанд. ман рӯи хотири ҳамун занак гап мезанам, чтобы ки фаҳма. Для этого нам надо мясо, лук и морковка. Сколько по желанию. Хотите много добавьте, не хотите. Вот как я 3 штучки морковки. Там сначала жарим мясо, а потом 1 лук, тоже до золотистого цвета. И вот и морковку будем жарить. И потом добавим чуть-чуть томат, воду и приправок. Солью универсальной я всегда добавлю. И тут мы жарим макарон слегка, надо с 2 сторон. Чуть-чуть пожарить, чтобы когда мы парим ее, при паре, чтобы она не потеряла свою форму. Надеюсь, что понятно все сказала. Но то, что не понимаете, можете спокойно мне звонить и спрашивать. занои худмон ҳамаша шумо медонем. Барои рӯи хотири ҳамсоям бисёр хоҳиш карданд ки дар каналот боша парто ман бинам ки чӣ хел тайёр мекунӣ. Барои ҳамун занак камакак бо забони русӣ медонам акцент ҳастая ва фикрам ки мефаҳма. Теперь я добавила столовую ложку томат, тоже чуть-чуть слегка пожарила. Все, надо сейчас добавлять воду. Воду добавляем холодную, чтобы кипятела медленно. Сейчас еще приправу добавим. Вот такую надо. С этой приправой будет очень вкуснее. А тут я уже все пожарила макарон, все. Сейчас есть воду кипятит, мы соль по вкусу все по вкусу добавим соль. Кипятит, мясо у нас будет мягкое, а потом мы добавим макарон. Чуть-чуть с макароном еще кипятит, а потом я готовлю на мультиварке, и я ее ставлю на программу рис и крупа на 15 минут. И будет наша макарон-плов готово. Дӯстони азиз, ина макарон шумо тайёр шид. Она готовая уже. На кози обед мекунем иншаллоҳ. дӯстони азиз, иҷа шавҳарам овардаи ҳами даҳани дар бигем додана одам доштанда мошиншон абрат нарафтан шаҳр.
инам хали гӯшт гуфтам. Не ки аҳамият додагим анам хали види гӯшт ба маззае, ҳам хомшурбошам ба маззае, ҳам гӯштчам ба маззае. Ба нонуи мулоима ки дедонӣ овардиян, як сетка руған гирифтияна, ба ина дору барои кӯдакора антигриппин гирифтиян, доктор мом сасатилни гирифтияна, инаи амоксиклафш антибиотика. дӯстони азиз, ина обеди моро мақсад тайёр шида, ҳамаша бардоштум. Камтар салати помидор бодрингӣ кардам, зелена андохтам. тарбиз як кусокуш буда халденинг бировардам. Гуфтам ки таваққут хӯрдана хай камтар гарм шавад дар температураи хона. иҷа ҳамаи чи хулоса ҳаст: блинчик, пирог, эклер, ҳамаи чи барои десертмон. гӯштора да поднос гирифтам. Иншоалло баъди обед кардан вай мекунам, шуна майда мекунам. Фотима да рафтам, инам хали ҳар намуд крекер гирифтам. гуфтам яке дилаш мекаша, тамоман иштиё надора, тамоман намедонам. инами грипп ҳами хешкадай шукронаи Аллоҳ ки силфаш мондай. кам кам ҳами грипп ғамаш додестай. Некин бозӣ када гаштай, ҳама дарда меган кӯдак мебардора. бозӣ када гаштай, некин ҳама лошкора гирифтай да як кӯса дохтай. ай мода иштиёи том дӯстони азиз, касоне хӯрда истодааст, бас шумо низ иштиёи том. иншоаллоҳ ки бо баъди обед влога давом метиҳем. намоз ма хондам, намози аср ма биромадам. фотима ҷон хо вай муҳаммад мустафо да ҳавлӣ навакак иҷозатшон додам ки бироян камтар бозӣ кунам. берин шамола гулакораҳози овтием шамоли най гулакоша парондай бо айтаҳгили навш гуфтестай. иҷа дилимча инай хали чиз овардак шавҳарам. инай сулфои мустафора диде. и вай барои мирғо ҳамаи чӣ дору дар дуронашам қабуи бомаза биромадеста бӯи семечка. да иҷа бабай барои гӯспандора инай хали санги сангай чи намемелисан намакай ба фикрам. инам хали сетта овардай ҳозираш да доран да пешон 3-4 майда майда. дар мирғо як вай лаган пӯ рехта будам. камака кашмондай. инами кашмондай сер шидиян. овошона пур кардам, гӯспандора ов додам. и овои мирғо ҳанда иҷа. мегум бурам чӣ кунам? зеленома хушова кунам, коз камтар барвақтар аз перчатки ма гирим аиҷа. инаи гулорам хушрувак истодиян, овшон додестам. ҳеҷ ҳолиам определиться накардем ки ёдак ҷӯшнонем. ҳавомон хунук, шамол хунук, 3 рӯз шид ҳаво хунукай. марам ҳамун зеленакома хушова кунам. пастомастома шутум хонаводар ҳама какнада уборка када тоза кадам. фотима даймо дору пору додестам, ба фикрам ҳамун камтар слабиш када чи ирӯз дубор шид хо рафтестай. як бор хо мерафтак. ҳама инай ҷора мегум ба бел бизанам, тоза кунам. микробои мара бинарang арчачи яхширо чашидиян машаллоҳ. анам ҷа ҳозир хушова кунам. иҷа да дрини гашничо иҷо ҳамаи чи биромада. усушку надора алаф иса беҳад бисёр шудай. дусе комментарияи дига дам дар иҷа озима да шумо ҷавоб метиҳам. барои меган тоқа нараве, мақсад ягон кас шуморо яке да ягон ҷо тела накуна. раҳмат барои ғамхориҳотон. неким хали одамо да и қишлоқи мо нестанд. алҳамдулиллоҳ ки одамои хубанд.
шумо дар куҷои Россияен? Дар ҳар як навор савол мешавад, ки шумо ай куҷои Москваем? Мо аз шаҳри Новосибирскем. Мегӯянд, ки шумо нависем, ки точно адресотон ай шаҳри Новосибирск. Иш хёл мекунам зиёдатияй ҳами шаҳри Новосибирск. Адреси ма чӣ дар корае, ки мақсад ма дар ютуб бинависам адрес ма. Барои бастани вай гуфтан гӯспанди ки ҳавайёро мебара ё бузе ки ҳавайёро мебара барен дар ҳамун ҷангал банден, мақсад дигар намебиёя. Шавҳарам иҷоза додагӣ нестанд, ба сар дили хучон ва ё куҷое раванд мераванд, нараванд мегарданд, мақсад меоянд. бо ягон саволе ки мақсад ман ҷавоб додагӣ нестам бишава, ҳатман бинависен. Иншоаллоҳ ки дар наворҳо ҷавобша гап мезанам. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا يا حبيبي يا محمد يا عروسا. تمام тамошобинони азиз, ҳамаша хушова кардам то охира. ба тешачам кати як мубайнушона ҷувора кардам, ки вақте ки борон мебора об бихӯранд, хушрӯ об бихӯранд. ҳол иншоаллоҳ калон мешаванд, панҷа мезананд, ҷуворакҳои мубайна мепӯшонанд. ис гашничай суст биромадест, ҳамаш биромадаю вай укроп тез биромада. ё гашничан ҳамаш инаиҷа барги салат гоҳ ҷо биромада. неки магар калон шаву панҷа бизана ҳамиқаш кифоят кунанда ҳай. иси бо укроби гашнич ҳамаша ина хушова кардам, таом кардам. помидороя хеле шиқоқ шидиян, ҳаво хина ки баъд сармошон задае чи алафи агарота бинед чени зонувои Муҳаммади Мустафо шидае. акум агарами алафа бидарава ба тракторша бидурора. иҷада свикла шинондагим ҳоли даракш нест, уҷаха ҳичи нестай. ҳоли и укробу камтара калон шавам бо запас шинондан дар корай. инаиҷа ё тирба ё редиска яташ биромадай. даиҷа ҳам тирбид ҳам редиска ай ҳардуш яташ биромадай. намедонам инаи баргои редиска ё ки баргои вай тирб. ина таомака бирам бизма биқапам буҷушум будурам соат 9 бега ба вақти Новосибирск.